салом бинандагони азиз. барномаи иттилооти вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони душанбе тақдиматон медорем. дар студия бо шумо меҳринисои абдуҳомид. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. ташкили ҳамоиши омӯзишӣ дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ҷалби фаъолзанон дар ин тадбир. ҳамкории Тоҷикистон ва Русия дар соҳаи илм ва маъриф, ваъз ва дурнамо, баргузории чорабинии муштарак дар ин замина. зеҳни сунъӣ ва омилҳои таъсиррасон ба маърифати насли наврас. баррасии ин мавзӯъ зимни як ҳамоиши илмӣ. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ҷиҳати иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2022 дар бораи барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони болаёқат барои солҳои 2023-2030 курси омӯзишӣ аз рӯи барномаи мактаби сарварӣ зери унвони бонувон дар сиёсат ва мизи мудаввар дар мавзӯи занон дар хизмати давлатӣ, равандҳо ва дурнамо ташкил гардид. дар раванди чорабинии занону ҷавондухтарони воҳидҳои сохтории дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, мақомоти иҷроия, сохторҳои шаҳрӣ ва ташкилоту муассисаҳои ҳудуди пойтахт бо фарогирии 25 шунаванда аз ҳисоби занон ширкат намуданд. гузориш дар ин бора омода гардидааст. дар ифтитоҳи курси мазкур ва раванди мизи мудаввар, намояндагон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва агентии хизмати давлатии иштирок ва суханронӣ намуда қайд карданд, ки воқеан ҳам занону бонувон таҷассумгари симои маънавию ахлоқӣ ва зоҳирию ботинии ҳар як миллату давлат ва ҷомеаи мутамаддин буда, сатҳи хираду маърифат, дониш, камолоту пешрафт, гузашта, имрӯз ва ояндаи ҷомеаро инъикос менамояд. сиёсати созандаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин давра имкон дод, ки мақому манзилати зан дар ҷомеа боз ҳам баланд бардошта шавад. дар замони марҳилаҳои навин ягон самти фаъолиятро бидуни ширкати фаъоли занон тасаввур намудан ғайриимкон аст. хусусан саҳми онҳо дар бахшҳои илму маориф, фарҳангу тандурустӣ ва дигар самтҳои ҳаёти иҷтимоию иқтисодии кишвар то рафт афзун мегардад. ҳамзамон ҷиҳати баланд бардоштани ҳуқуқ ва озодиҳои занон, ҷалби васеъи онҳо ба раванди татбиқи сиёсати давлатӣ, интихобу тарбия ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону бонувон рӯз аз рӯз такмил ёфта, равиши тоза гирифта истодааст. дар қатори дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ оид ба дастгирии занону бонувон ва баланд бардоштани мақому манзилати онҳо дар ҷомеа, таҳия ва дар амал татбиқ намудани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 апрели соли 2022 дар бораи барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занон ва духтарони лаёқатманд барои солҳои 2023-2030 низ ба мақсади баланд бардоштани нақши занону бонувон дар идоракунии давлатӣ, зиёд намудани шумораи занону духтарони болаёқат дар вазифаҳои роҳбарикунанда ба таҳсил ва касбомӯзӣ, ҷалб намудани занону ҷавондухтарон, омода намудани кадрҳои аз лиҳози зеҳнӣ ташаккулёфта ва баланд бардоштани рақобатпазирии занон ҳангоми фаъолият дар идораҳои давлатӣ мебошад. баланд бардоштани нақши занону бонувон дар идоракунии давлатӣ, зиёд намудани шумораи занону духтарони болаёқат дар вазифаҳои роҳбарикунанда, зиёд намудани кадрҳо аз ҳисоби занону бонувон дар соҳаҳои сохтмон ва меъморӣ, саноату энергетика, бонкдорӣ ва нақлиёту алоқа яке аз ҳадафҳои давлату ҳукумати мамлакат буда, барои ноил гардидан ба ҳадафҳои гузошташудаи барнома моро зарур аст, ки донишҳои сиёсию ҳуқуқи занону ҷавондухтаронро баланд бардошта, барои омӯхтани забонҳои хориҷӣ, кор бо технологияҳои иттилоотӣ ва коргузорӣ дар идораҳои давлатӣ, баланд бардоштани маҳорати суханварӣ, ташкилотчигӣ, риояи санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси одоби хизматчии давлатӣ, курсҳои аз нав тайёркуниро пайваста доир намоем. ташкил ва баргузории курсии омӯзишии имрӯза низ бо мақсади дар амал татбиқ намудани барномаи мазкур, фароҳам овардани шароити мусоид ва имкониятҳои ҳамаҷониба ҷиҳати иштироки фаъолонаи занону духтарон дар ҳаёти сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ ва дар ин замина баланд бардоштани дараҷаи рақобатпазирӣ дар хизмати давлатӣ, тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунандаи кишвар аз ҳисоби занону духтарони болаёқат мебошад. курсии омӯзишӣ давоми 3 рӯз идома ёфта, баъди хатми курс ба шунавандагон сертификат супорида мешавад.
در زمان معاصر مناسبت‌های تاجیکستان و روسیه در ساحه معارف رو به گسترش دارد. در همین زمینه در شهر دوشنبه کنفرانسی بین‌المللی علمی عاید به همکاری تاجیکستان و روسیه در ساحه علم و معارف تحت عنوان همکاری تاجیکستان و روسیه در ساحه علم و معارف وضع و دورنما برگزار گردید. گزارش همکاران ما از رفت چاره‌بینی مذکور در این خصوص. در زمان معاصر مناسبت‌های تاجیکستان و روسیه در ساحه معارف رو به گسترش دارد. در همین زمینه در شهر دوشنبه کنفرانسی بین‌المللی علمی عاید به همکاری تاجیکستان و روسیه در ساحه علم و معارف تحت عنوان همکاری تاجیکستان و روسیه در ساحه علم و معارف وضع و دورنما برگزار گردید. چاره‌بینی از جانب اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان، پژوهشگاه ملی تحقیقاتی رشد کمیونیکاسیا و انستیتوت آموزش مسائل کشورهای آسیا و اروپا با دستگیری انستیتوت ملی کمیونیکاسیا تشکیل کرده شد. در کار کنفرانسی عالمان، محققان و نمایندگان مؤسسات علمی تحصیلاتی هر دو کشور شرکت ورزیدند. هدف اساسی تحکیم همکاری‌های علمی و تعلیمی بین تاجیکستان و روسیه مبادله تجربه معاصر و بررسی دورنمای لایحه‌های مشترک علمی محسوب یافته برای تبادل تجربه بین عالمان هر دو کشور دوست و برادر امکانات خوب فراهم می‌آورد. مسئولان هر دو کشور اظهار می‌دارند که رشد همکاری در ساحه معارف برای تحکیم رابطه‌های دوستانه و تیار نمودن متخصصان سطح بین‌المللی نقش مهمی بازد. در دوره همکاری‌های استراتژیک دو کشور سال تا سال شماره دانشجویان تاجیک در مؤسسات تحصیلاتی عالی روسیه افزون می‌گردد. تنها در چند سال اخیر هزارها جوان تاجیک با دستگیری دولت‌های هر دو جانب در دانشگاه‌های معروف روسیه تحصیل را ادامه می‌دهند. تحلیلگران تاکید می‌نمایند که رشد همکاری‌های معارفی نه تنها به سطح تعلیم بلکه به تحکیم مناسبت‌های فرهنگی و اقتصادی دو کشور نیز تأثیر مثبت می‌رساند. باید گفت که عین زمان در دوره همکاری‌های مناسبت شریکی استراتژیکی بین حکومت جمهوری تاجیکستان و فدراسیای روسیه در قلمرو جمهوری تاجیکستان 5 مؤسسه مشترک تعلیمیشان با زبان روسی در شهرهای دوشنبه، باختر، کلوب، خوجند و ترسونزاده فعالیت دارند که در آنها آموزگاران از روسیه و تاجیکستان به خوانندگان درس می‌گویند. همزمان برنامه‌های تبادل تجربه بین آموزگاران تاجیک و روس عملی شده. در دوره آن سمینارها، کورس‌های تکمیل اختصاص و آموزش زبان روسی تشکیل می‌گردند که به پیشرفت ساحه زمینه خواهد گذاشت. با مقصد استفاده ثمرناک امکانیت‌های تکنولوژی معاصر از جمله ذهن‌سنی پیوسته در ساختار و مقامات گوناگون همایش‌های معرفتی و آموزشی تشکیل کرده می‌شود. ضمناً در کتابخانه ملی میزی مدور در موضوع ذهن سنئی و عامل‌های تاثیررسان به معرفت نسل نورس برگزار گردید. معلومات بیشتر در گزارش نوبتی. چاره‌بینی که زیر عنوان ذهن سنئی و عامل‌های تاثیررسان به معرفت نسل نورس عنوان داشت، با شده به اعلام گردیدن سال‌های 2020-2040 20 سال‌های آموزش و رشد فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی دایر گردید. گفته شد که این روند برای آموزگاران، متخصصان و دانشجویان امکانیت مبادله تجربه را فراهم می‌آورد. مسئولین کتابخانه ملی قید نمودند که ذهن سنئی علاقه برای خودکارسازی مسائل‌های گوناگون در مؤسسه و کارخانه‌ها استفاده می‌شود و این عمل روز تا روز ادامه یافته شماره زیادی کارخانه و مؤسسه‌ها از آن استفاده نموده ایستادند. ذهن سنئی عمل‌هایی را به مثل جمع‌آوری معلومات، تحلیل و قبول قرار عاید به آنها را عملی می‌نماید. این باعث تغییرات در ساختار کارخانه و مؤسسه‌ها می‌گردد. پس از این پس عمل‌هایی که طریق ذهن سنئی انجام داده می‌شوند دیگر ضرورت به قوه کاری کمتر می شود. در دوره میز مدور موضوع افضلیت‌های استراتژیکی حکومت در سمت ذهن سنئی و تربیت نسل نو، امکانیت‌ها و خطرها در نظام معارف مورد بررسی شرکت‌داران قرار گرفت. ذهن سنئی همچون یک پدیده علمی در خود چند ویژگی دارد. هم می تواند خصوصیت‌های نیکی کمک رسان داشته باشد و همزمان اگر به مسئله ذهن سنئی از لحاظ اخلاقی، از لحاظ معنوی نظر نماییم و مسئله اگر از لحاظ بیرون از منفیت‌های کاری استفاده شود، می تواند به اخلاق جوانان، به ذهنیت جوانان و به دانش و ملکه نسل نورس و جوان تأثیری ناشایسته داشته باشد. بنابر همین همایشی که امروز در کتابخانه ملی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برگزار گردید، متخصصان ساحه را، متخصصان علمی و متخصصان استحصالی را به هم آورد تا اینکه یک مکالمه کاری داشته باشند، یک مکالمه ساحوی داشته باشند، تا اینکه یک خلاصه مشخص بیان که ذهن سنئی در سیستم یا اینکه در نظام معارفی ما چگونه میتواند راه اندازی شود و ما میتوانیم که به ذهن سنئی از لحاظ علمی چگونه نگاه کنیم و مسئله های ذهن سنئی اینا را در روند تحقیقات های علمی و در روند کارهای اجتماعی خود چگونه استفاده نماییم.
дар ҷараёни чорабинӣ миёни иштирокчиён табодули афкор ва мубодилаи таҷриба сурат гирифт. зикр шуд ки истифода аз нерӯи зеҳнии олимону пажӯҳишгарон ҳамеша натиҷаи баланд медиҳад. зеҳни сунъӣ низ як навъ ихтирои инсон аст ки бо тақлид ба зеҳни инсоният фаъолият менамояд ва имрӯз барои кулли башар чизи хеле муҳим ва зарурӣ гардидааст. олимону муҳаққиқон истифода аз зеҳни сунъиро дар тамоми соҳаҳо хеле зарур ва муҳим меҳисобанд. дар аксари кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон татбиқи он ба ин ё он соҳа натиҷаи хуб додааст. ширкатдорон афзуданд ки истифодаи зеҳни сунъӣ дар таълиму тарбия бояд рушд ёбад ва барои маърифати насли наврас заминаи мустаҳкам фароҳам орад. дар 9 моҳи соли равон дар қаламрави ҷумҳурӣ 999 ҳодисаҳои роҳу нақлиёт ба қайд гирифта шудааст ки 434 ҳолати онро пахши пиёдагардон ташкил медиҳад. дар ин хусус аз раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд. тибқи иттилои манбаъ, дар натиҷаи ин ҳодисаҳо 144 нафар пиёдагард ба ҳалокат расида, 318 нафари дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки вақтҳои охир вазъи содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт бо иштироки пиёдагардон ва оқибатҳои фалокатбори онҳо дар қаламрави ҷумҳурӣ ташвишовар гардидааст. коршиносон иброз медоранд ки ҳолати садаманокӣ дар роҳҳои мошингати мамлакат асосан аз интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, хусусан ронандагони воситаҳои нақлиёт вобастагии калон дорад. сабабҳои асосии садамаи нақлиётӣ сурати аз меъёр зиёд ва эълон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, баромадан ба самти муқобил ва идораи воситаи нақлиёт ва дар ҳолати мастӣ мебошанд. инчунин бештари садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки пиёдагардон ва велосипедронҳо ба амал омада, аксари фавтидагон дар садамаҳои роҳу нақлиёти пиёдагардон, мотосиклрон ва велосипедронҳо мебошанд. дар муассисаҳои таълимии кишвар бо мақсади тақвияти маърифати экологияи хонандагон пайваста маҳфилу чорабиниҳои гуногун ташкил карда мешавад. зеро дар рӯҳи табиатдӯстӣ ба камол расонидани хонандагон яке аз вазифаҳои муҳими омӯзгорон ба ҳисоб меравад. ҳамин мавзӯъро ҳамкоронамон аз гимназияи рақами 1 барои хонандагони болояқат дар шаҳри Душанбе пайгирӣ намуданд. дар доираи нақша чорабинии муштараки сарраёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри Душанбе бо сарраёсати маорифи пойтахт чорабиниҳои гуногуни экологӣ баргузор карда мешавад. бо иштироки намояндагони сарраёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри Душанбе чорабинии маърифати экологӣ дар гимназияи рақами 1 барои хонандагони болоёқат дар шаҳри Душанбе доир гардид. ҳамоиш дар доираи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ташкил шуда, ҳадафи он дар рӯҳияи табиатдӯстӣ тарбия намудани хонандагон арзёбӣ гардид. тавре дар раванди машғулияти омӯзишӣ зикр шуд, экология илм дар бораи муносибати байни организмҳои зинда ва муҳити зисти онҳо мебошад. экология ҳамчун илм ба фаҳмиши функсиякунонии экосистемаҳо, муносибати байни организмҳои зинда ва муҳити зисти онҳо, шартҳои тараққиёт ва баробарии ҳамин гуна низомҳо равона карда шудааст. зимнан масъулин доир ба моҳияти 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва манфиати он барои татбиқи ҳадафҳои рушди устувор андешаронӣ намуданд. ҳадаф аз баргузор намудани семинари мазкур ин пеш аз ҳама баланд бардоштани маърифат ва тарбияи экологӣ байни хонандагону наврасон ва ба ин васила албатта ҷалби таваҷҷӯҳи онҳо ба масъалаҳои экологӣ ки имрӯз тамоми ҷомеаи ҷаҳонро фаро гирифтаанд. махсусан 10-солии байналмилалии амал об барои рушди устувор, эълон гардидани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо бевосита ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба обу иқлим ва дар ҳамин мавзӯъ низ дар семинар гуфтугузорҳо аз ҷониби мутахассисон ва устодон гузаронда шуд. ҳамзамон ҷиҳати дастуру супоришҳое ки аз ҷониби мақомоти шаҳрдорӣ дода шуда буд ба муассисаи мазкур китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз ҷониби кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба нашр расида буд тақдим карда шуд. ҳамзамон барои саҳмгузорӣ дар ободонӣ ва озодагии ҳудуди муассиса ва гирду атрофи муассисаи мазкур аз ҷониби роҳбарияти гимназия аз ҳисоби хонандагон патрулони сабз ташкил карда шудааст ва ин патрулҳо низ метавонанд минбаъд дар корҳои ободониву созандагӣ аз ҷониби мақомоти шаҳрдорӣ пешниҳод мегардад иштирок намоянд. гуфта мешавад ки ташкили чорабиниҳои ҳамсон барои баландбардоштани маърифат ва тарбияи экологии аҳолӣ, таъмини рушди устувор ва фароҳам овардани шароити мусоид
توسط عملهای مشترک اکولوژی، تشکل فرهنگ اکولوژی در بین اهالی و دیگر جنبه‌های مساعدت کننده برای حل مسائل معاصر اجتماعی و اکولوژی در شهر دوشنبه مساعدتی فعال می‌نماید. همین است که مسئولین سرایست حفظ محیط زیست شهر دوشنبه منتظم چوره‌بینی‌ها را در حدود کارخانه و تشکیلات و مؤسسه‌های تعلیمی پایتخت تشکیل و برگزار می‌نمایند. бо ҷалби ҳайати кормандони соҳаи тандурустии пойтахт чанд тест дар назди шаршараи наврӯзгоҳи шаҳри душанбе тамрини пагоҳирӯзӣ гузаронида мешавад. аз субҳи барвақт дар ин мавзеи зебо табибони муассисаҳои давлатии маркази шаҳрии бемориҳои пӯст ва зуҳравӣ ва дармонгоҳи шаҳрии кӯдаконаи стоматологии рақами 2 раисати тандурустии шаҳри душанбе ҷамъ омада ба варзиши субҳгоҳӣ машғул шуданд. гузориши навбатӣ дар ин бора. машқи ҷисмонии мунтазам солимиро кафолат медиҳад. аз ин лиҳоз раисати тандурустии шаҳри душанбе ба ин масъала диққати ҷиддӣ дода дар асоси нақшачорабиниҳои худ машқҳои мунтазами пагоҳирӯзиро дар байни муассисаҳои тандурустии пойтахт ба роҳ мондааст. ин навбат субҳгоҳон чунин машқҳо дар назди шаршараи наврӯзгоҳи шаҳри душанбе бо иштироки табибони муассисаҳои давлатии маркази шаҳрии бемориҳои пӯст ва зуҳравӣ ва дармонгоҳи шаҳрии кӯдаконаи стоматологии рақами 2 шаҳри душанбе баргузор гардиданд. ин иқдом баҳри таъмини иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки 17 июли соли равон дар маҷлиси васеъи кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон доир гардид. маврид ба зикр аст ки машқҳои мазкур дар асоси нақшачорабиниҳои раисати тандурустии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе мунтазам гузаронида мешаванд. зеро варзиш гарави саломатӣ буда аз тарафи давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ин соҳаи муҳим ва тарбияи ҷисмонӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мешавад. дар идомаи чорабинии иштирокчиёни машқи пагоҳирӯзӣ ҳаракатҳои гуногуни варзиширо иҷро намуданд. бояд гуфт ки варзиш дар баробари солимӣ ва бардамӣ як омили баҳамоӣ дониста мешавад. боиси хушнудист ки дар шароити имрӯзаи рушд ва дар доираи татбиқи сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки дар маркази он ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим инъикос меёбад, рӯ овардан ба варзиш машғулияти асосии мардум бахусус наврасону ҷавонон гардидааст. тасмим гирифта шуд ки мин баъд низ тамоми кормандони сохторҳои раисати тандурустии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ҳамарӯза дар яке аз маконҳои истироҳати фароғатии пойтахт ба машқи пагоҳирӯзӣ дастаҷамона машғул мешаванд. ёдовар мешавем ки иқдоми мазкур дар заминаи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ гардида мақсади асосии он тарғиби тарзи ҳаёти солим, пешгирӣ аз амалҳои номатлуб ва оммавӣ гардонидани варзиш мебошад. ҳафт ҷудокори тоҷик дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ ширкат мекунанд. дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ ки рӯзҳои 8 ва 9 ноябр дар шаҳри Риёзи Арабистони Саудӣ баргузор мешаванд, Тоҷикистонро 7 ҷудокор, 5 мард ва 2 зан намояндагӣ мекунанд. ҳайати дастаи мунтахаби дюҷои Тоҷикистон дар ин мусобиқа ба таври зайл аст. мардон Эмомалӣ Нуралӣ, Абубакр Шеров, Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода, Ҷаҳонгир Маҷидов, Темур Раҳимов, бонувон Аҳлия Муминова, Мадина Қурбонзода мебошанд. таеквондочиёни тоҷик пас аз баромад дар бозиҳои осиёӣ миёни наврасон ба ватан баргаштанд. дар фурудгоҳи байналмилалии пойтахт парчамбардорони кишвару масъулини соҳаи варзиш, мухлисону ҳаводорон ва хешону пайвандон самимона истиқбол гирифтанд. дар бозиҳои осиёӣ таеквондочиёни тоҷик соҳиби медалҳои ифтихорӣ гардиданд. ҷонибек Нигматов дар вазни 73 кило медали нуқра ба даст оварда, Абдуҷафари Баҳодур дар вазни 55 кило зинаи сеюмро касб намуд. бинандагони азиз, ин буд ҳамаи он хабару гузоришҳое ки тӯли чанд лаҳза тақдими шумо намудем. хонободу сарбаланд бошед.